зура. Абоша ҳар рӯз ҳамиҷа охи. Чӣ мена? Ай развилка иср. Ҷурай моши дар шохи дилумна. Дар ҷурай моши паси хуч. Дар нули куркаравук. Ҳаматона малогӣ кардагу. Дар хаси пишики сия. Дуруғам бай бигӯ мегӯм бобоҷон хаси. Е оча дуруғро обара. Аввал бобоҷон баъд. Е. Инами туи инами ҷавон шуда буд. Акай олим хун. Инами. Лекин ин нахун. Очаи дуруғро обара. Соф намехонад дӯст медорӣ. Ба дараҷаи олиша ягон чи нест. Не нахунам дӯст медорӣ. Чӣ ба неохӣ? Зур мехунам. Сипандар када биёй. Чизе ки агар хела. Ами мардак хуб ду ҳафта шид қатӣ ман спорит мекунад, олим да бобоҷон зур мекунад. Акай олим майли ин корое ки бобоҷон дора, ӯ надора. Ова. Не туи амиёда хун. И олим нест. Медонам охи. Ҷон бобоа. Шумо бобоҷон шумедед? Ҷон бобоа. Ина. Ана биё.